ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако бозам навори имрӯз аст анами намуд барашкаҳои якум сорте ки чанг намегиранд. духтарако тагошон хеле ғавсаканд. духтарако материалаш гарма как. духтарако қариб 15 расветка омадагай. не ҳоз ман нишон метим чӣ расветкай. гразнарозви торик мешавад. ир цвет кабути электрик, баъд ин цвети кабути осмония. нигоҳ кунед чӣ хушрӯакай аҷоибот. кабути осмони сабзи хаки, баъд ин цвети необычный цветака диден. ин ирам ҳаста духтарако зарди торик. ин коричневия кишо накшодагиш инҷабда ина кшодагиш духтарако нигоҳ кунед. 3 метрш 80 сомон. нархи донаи касе ай бистар зиёд мегирад ёк обтоби мегирад уман арзон мекунам. кабути осмони пасту баланд дошта духтаро нигоҳ кунед. хай ҳаму хаки духтарако бирӯзови бо хаки фиолетови пасту фиолетови баланд бардови. ина ба гразнарозви ҳастай бо сери ҳастай духтарако. хай сиёҳ будаги чизай духтаро саб сафедам дорем оз нишон метиҳам. ин цвета бинед чӣ хеле необычный цвет хушрӯакай. ина бо кабути баландтар. ина духтарако саб сафедаш. ина бо гразнарозви духтарако. касе доставка дар кори марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экран метавонед заказ кунед. доставка ҳам ба шаҳрҳои Россия ҳам дохили Тоҷикистон дорем духтарако.